Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷи. Ҳама каса созен хубен шерӯинар. Дӯстони азиз, имрӯз 11 майи соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 125 сомони ҳастаи. Имрӯза навори беҳтарин, фақат опелҳоро ба навор гирифтем, баъди шумо пешкаш мекунем. Касоне ки агар мошинҳои фурӯшӣ ё ин ки хона, замин, хулоса лӯбои чизоре барои реклама карданд, марҳамат дар ватсаи муроҷиат кунед 911 32 43 44 реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. Имрӯза навори ҷолиб шудагие ки ҳамхеле наворро шумо жда доштед. ба шуморо кадом маркае ки мошин дар коротон бошад дар комментар бинависед. ҳаракат мекунем ба шуморо гуфта пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгиритон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва муҳоҷирон. Касоне ки дар Федератсияи Россия бошед, марҳамат, мо ба шумо ширкати бародармонро тавсия медиҳем ки границаи Қазоқистон мебарад. Одами боварнок мебошад ва ҳатман аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед. Иншоалло ки скидкаи хуб мекунад. Дӯстони азиз, шуморо аз Москва ва Московская област гирифта бурда ба ҳуҷҷатҳои шуморо тахт карда ба ҷои зистатон гирифта мебарад. марҳамат, муроҷиат кунед. Ширкати бародармон дар хизмати мову шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. хоб, дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Opel Astra G ҳастаи дар кузуфи хачибек. соли баромадаш 1999 сол. мотор объём 1.6 литраи. коробкаш автоматик. мошин гуфтагие ки яксола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагии тайёрай. бе ягон расход, бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. 4 баллони пачка дорад. краскаш серебрисни қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб нархша 55 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, иншоалло ки боз муомила ҳам дорад. мошин состоянияш бениҳоят хуб, мотори коробка ходовой 100%, ягон расходи дигаре надорад. дар рақамҳои 3597 охираш рақамҳои ватсапаш. марҳамат, метавонед тариқи рақамҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Astra F ҳастаи дар кузуфи хачибек. солаш 1997 сол. мотор объём 1.6 литрай. коробкаш механикай, бензини холиходӣ ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсияам кардагии тайёрай. дискҳои простой. хоб, 4 баллони пачка қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нархша 32 000 сомониш мегӯяд, муомила дорад. дар рақамҳои 988 71 02 02 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, боз як тӯи дигар Opel Astra F дар кузуфи караван ҳастаи. солаш 1997 сол мебошад. моториш 1.6 литрай. коробкаш механик, бензини холиходӣ ҳаракат мекунад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Восе. 1997, 4 баллони пачка дорад. утилизатсия кардагии ҳастай. яксола ҳуҷҷат кардагии тайёрай. хоб, дар ноҳияи Восе мебошад. нархи мошин 36 000 сомониай. дар рақамҳои 98 114 53 рақамҳои ватсапшон қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Hyundai Starex мебошад. 2000 сол бо мотори 3.0 литр. коробкаш механикай, дизелни қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 баллони пачка, мотори коробка ходовой 100%. хоб, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи Starex 50 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои сетана 657 95 73 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат намоед.
дӯстони азиз, эълони дигариамон Opel Zafira ҳастай. Соли баромадиш 2006 сол. Мотора объём 1.6 литраи коробкаш бошад механикаи. Сӯзишворияш дизел якадия. Дӯстони азиз, 4 баллони пачка дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. хоб қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархша 67 000 сомониш мегӯяд. касоне ки гирифтанӣ бошад, дӯстони азиз, Opel Zafira гуфтагӣ буд. Марҳамат, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. Утилизатсия кардагӣ ҳаста, 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. Дар рақамҳои 4-1 метавонед муроҷиат намоед. дӯстони азиз, 6 июли мо Opel Astra J ҳастай дар кузуфи хачибек. Соли баромадиш 2001. Мотор объём 1.6, коробкаш механикаи. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Рақамҳои мошин транзит мебошад. хоб мотори коробка хадавои 100%, 4 баллони пачка дорад. Сӯзишворияш танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Гуфтагӯяд ки документҳои тонировкаш бочтагиан ва кадоме ки гирифтаниш бошад, тонировкаша карда метиҳем. Нархша 60 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат намоед. дӯстони азиз, сарошна якта Astra J бо нархи арзон ёфтем. Марҳамат, успед кунед. Солиш 1999, мотор объём 1.6. коробкаш механикаи бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Нахаду заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 37 000 сомониш мегӯяд. касоне ки Astra J гуфтагӣ буд дар комментария, ина марҳамат дӯстони азиз, мошин состоянияш хуб аст. 37-та дар рақамҳои 559 41 1001 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсаи мо ҳастанд барои реклама кардан. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки хона, замин, ягон трактор, аппарат, камаз, хулоса лӯбои чиз доред, марҳамат дар ватсаи мо 911 32 43 44 роҳӣ кунед. иншоалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Vectra B ҳастай. дутиш солаш 1997, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагӯяд ки дар ҳолати хуби техникӣ. мотор коробка хадавои 100%, чашкиёш варид надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Vectra B-ра 27 000 сомониш мегӯяд. боз камтарраки дига саводо дорад. дар рақамҳои 875 37 30 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. марҳамат, дӯстдорони Opel Astra F дар кузуфи хачибек. солиш 1996, мотор объём 1.6 литрай. коробкаш механикаи бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. краска нестай, 4 баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб, нархша 38 000 сомониш мегӯяд. хулоса, мошин ҳуҷҷат надорад. дар рақамҳои 557 77 77 58 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони дигариамон Opel Hatchback, солаш 1995, мотор 1.6 литрай, коробкаш бошад механикаи. сӯзишворияш бензин ва газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастанд. 4 баллони 70-80% дорад. ва дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 27 500 сомониш мегӯяд. 4 баллони пачка дорад.
лук ҳам дорад, краска талаб нест. Мошин ҳолаташ бениҳоят хуб. Дар рақами 932 20 97 97 қадам метавонед муроҷиат кунед. дӯстдорони Opel Hatchback, марҳамат шербачаҳо, якта Hatchback бо нархи дастрас, ҳолаташ бениҳоят хуб ёфтагием. Солаш 1998 сол мебошад. Мотор 1.6 литраи коробкаш механикай, бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка хадаҳои 100%, тонировка ҳуҷҷат дорад. Краска талаб нест. 4 та баллони пачка дорад ва қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 42000 сомониш мега. Марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Opel Hatchback ҳастаи солаш 1993 сол. Мотораш 1.6 коробкаш бошад, механикай, бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. мошин дар ҳолати миёна мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13500 сомониш мега. дата баллони пешаш пачкай, дата баллони ахибаш миёна мебошад. мошин 1 сол шид ховай гуфтагиай. дар рақамҳои 903 44 87 86 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, боз Hatchback фурӯшӣ ҳастай бо нархи арзон. солаш 1995 сол мебошад. мотораш 1.6 коробкаш механикай, бензин холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. монитор ҳам дорад. салоншам тозаҳай. мотори коробка хадаҳои 100%, чашкиёш варид надоранд. 4 та баллони пачка дорад. бензини холиқади ҳаракат мекунад. дар шаҳри Кӯлоб. нарша 35000 сомониш мега. дар рақамҳои 885 00 22 34 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мошини навбатимон Opel Vectra A ҳастае ки солаш 1994 сол. мотораш 1.6 литраи коробкаш бошад, механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. состоянияша бениҳоят хуб кардагианд. 4 та баллони пачка дорад. краска талаб нестай. мотор, коробка хадаҳои 100%, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. салоншам бениҳоят хуб кардагиай ва нархша 34000 сомониш мега. то охири сола ҳуҷҷат ҳам дорад, яъне ки 1 сола ҳуҷҷат. дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 14-ҳамин эълони мо Opel Vectra B мебошад, яъне ки дути. солаш 1996 сол. мотораш 1.6 литраи коробкаш механикай, бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотори коробка хадаҳои 100%, дата дари пешаш электропакетай, 4 та баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 34500 сомониш мега. хоб, утилизатсияам кардагии тайёраи ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай. дар рақамҳои 905 66 66 04 қадам метавонед муроҷиат кунед. марҳамат дӯстон. дӯстони азиз, эълони дигариамон Opel Astra F ҳастай дар кузови Caravan. солаш 1992. мотораш бошад 1.6 коробкаш механик, бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. мошин дар ҳолати миёна мебошад, яъне ки нахаду завод мешавад. мотораш кам дуд мекунад. толка аз документҳо ҳамин техпаспорт дорад. тамом. утилизатсия кардагӣ нест. 4 та баллони пачка дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 13500 сомониш мега. марҳамат дӯстон, метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Zafira ҳастаи соли 2006, мотораш 1.8 коробкаш бошад, автоматикаи. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотори коробка ходовой 100%. Краскаш серебрисный қарор дорад. Дар шаҳри Хуҷанд нархаш бошад 83 000 сомониш мегаҳад. 4 баллонина дар рақамҳои 926 30 00 43 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калон барои дастгирон. миннатдорам аз ҳаматон. зиндаву сарбаланд бошед. то наврҳои оянда худованд нигоҳбонтон бошад.